ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон ба ҳузуратон мегардонем. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ ва саҳму иқдоми корхонаву муассисаҳо, соҳибкорону аҳолӣ ва ашхоси саховатпеша манфаъшкунии асосиву ободии роҳҳо вусъат дорад. Навсозии роҳҳои маҳаллӣ дар маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд ва якчанд мавзеи ноҳияҳои Мастчову Бобоҷон Ғафуров амалӣ карда мешавад. Гузориши Равзали Раҳмон ва Илиёси Бобоҷон. навсозӣ ва мунфарши асосии роҳҳои автомобилгард аз самтҳои муҳими нақша чорабиниҳои созандагию ободонӣ ба истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллии 30-солагии истиқлоли давлатӣ буда, дар ин ҷода дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд дар мавсими имсола корҳо вусъати тоза гирифтанд. Соли равон дар вилоят тибқи нақша обод, таъмири асосию ҷории наздик 3000 километр роҳҳои автомобилгард, беш аз 300 километрро мунфарши асосӣ ташкил медиҳад. давоми наздик 3 соли гузашта ободии роҳҳо, корҳои таъмиру навсозӣ бештар дар роҳҳои байналмилалӣ, роҳҳои байни маркази вилоят бо шаҳру ноҳияҳо ва роҳҳои марказии шаҳру шаҳракҳо, деҳаҳо амалӣ гардида, дар нақшаи имсола асосан навсозию ободии роҳҳои байни шаҳраку деҳо, дохили шаҳраку деҳаҳо ва роҳҳои маҳаллаҳо пешбинӣ гардидаанд. давоми чанд рӯзи охир якбора дар деҳаю маҳаллаи алоҳидӣ қариб ҳар як шаҳру ноҳия бо фарорасидани дараҷаи гармии меъёрӣ мунфарши асосӣ бо асфалти гарм оғоз шуда ҷараён дорад. асфалтпӯш намудани роҳи кӯчаи пахтакор дар маҳаллаи ба номи Қори Раҳмат Қурбонов аз ҷумлаи тадбирҳои навбатии ободии роҳҳои маҳаллӣ дар шаҳри Хуҷанд мебошад. роҳи ин кӯча 1.2 километр буда, бари роҳ 9 метр аст. барои мунфарши роҳ 1 млн 524 ҳазор сомонӣ маблағи буҷети маҳаллӣ равона гардида, корҳои навсозии роҳро корхонаи давлатии истифодаи роҳҳои автомобилгарди шаҳри Хуҷанд иҷро мекунад. аз ин тадбирҳои давлатии ободии маҳаллаҳо сокинони шаҳри Хуҷанд изҳори қаноатмандӣ ва баҳри созандагӣ саҳмгузорӣ менамоянд. از این اقدام نیک، از این دستگیری، از این غمخواری به دولت و حکومت تاجیکستان، خاصه به پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و همه مسئولان به راهسازان منتداری صمیمی خود را بیان میکنیم. طبق نقشه مرحله به مرحله منفرش‌کنی راه‌های محله‌ها انجام داده می‌شوند. امروزها باز در 3 موضع شهر خوجند منفرشی راه‌ها جریان دارند. در مجموع در موسم بیش از 20 کیلومتر راه‌های محله‌های شهر خوجند آباد کرده می‌شود. در ناحیه باباجان غفورов از نقشه عمومی نوسازی راه‌ها 20 کیلومتر را منفرشی اساسی تشکیل می‌دهد. ободии роҳҳо дар ҳар як деҳа аз тадбирҳои муҳими рушду таҳкими инфрасохтори роҳдорӣ буда, дар деҳаи Исфисор роҳҳои 3 кӯчаyu маҳалла ба масофаи беш аз 5 километр бо пуштибонии иқдомҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷониби ҷамъияти саҳомӣ ба номи Абдураҳим Ҷумаев, соҳибкори маҳаллӣ, муассиси ширкати Билол 2017 Ҷаҳонгир Комилизода ва саҳми аҳолию ашхоси саховатпешаи деҳа амалӣ карда мешаванд. мо соҳибкорони ватанӣ тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ва ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ва бо дастгирии мақомоти иҷроякунии давлатии вилояти Суғд ва бо дастгирии мақомоти иҷроякунии давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кӯчаи зархоки ҷамоат деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро мунфарш намоем ва мо соҳибкорони ватанӣ дар оянда низ нақша дорем ки чунин корҳоро ба анҷом расонем. навсозии роҳҳои деҳаи Исфисори ҷамоати деҳоти Исфисорро бо истифода аз асфалти истеҳсоли корхонаҳои соҳа дар ноҳия, коргарону мутахассисони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷалби техникию таҷҳизоти соҳа иҷро менамоянд ва ин тадбирро дар дигар деҳоти ноҳия анҷом медиҳанд. барои беҳтар намудани роҳҳои ноҳия муассисаи давлати нигаҳдори роҳҳо автомобилгарди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамҷое бо вазорати нақлиёт, ҳамҷое бо мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорон дар соли 2021 зиёда аз 200 километр роҳҳоро барои аз таъмири ҷорӣ бароварданд ва зиёда аз 20 километр роҳҳоро пурра мунфарш намуданд ба нақша гирифта шудааст. сокинони деҳа аз ин иқдомҳои созанда нерӯи тоза гирифта баҳри саҳмгузорӣ дар мунфаршкунии роҳи маҳаллӣ иқдом намудаанд. имрӯз якчанд кӯчаҳои ҷамоати деҳоти Исфисор бо иқдоми мақомоти маҳаллӣ, ҳокимияти давлати, соҳибкорон мунфарши асосӣ шуда истодааст. барои ба масофаи дарозтар сохтани роҳ ва мунфаршкунии асосии ин кӯчаҳо саҳми худро, иқдоми худро мегузоранд.
дар доираи омодагиҳои ҳамаҷониба баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни фархундии 30-солагии истиқлоли давлатӣ саҳми сокинону соҳибкорони ноҳияи Мастчоҳ арзанда аст. соҳибкори бурунмарзӣ Абдуваҳоб Ҳасанов дар баробари он ки дар маркази ноҳия як маркази фарҳангию фароғатӣ ва кӯдакистони хусусӣ сохта ҳоло маҷмаи сайёҳию меҳмонхона бунёд менамояд, ба ободии роҳи деҳаи Фотиҳобод дар мавзеи назди сарҳадӣ иқдом намуд. бо саҳми ин соҳибкори ватандӯст 1.5 километр роҳи деҳаи Фотиҳобод ободу бостун пояҳою фурӯзонакҳои замонавии чароғон карда мешавад. ин гуна тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ деҳоти вилояти Суғдро ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ ободу зебо менамоянд. Равзали Раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, барои барномаи ахбор. дар маркази ноҳияи Рошқалъа ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди биноҳои наву замонавӣ вусъат дорад. аз ҷумла сохтмони бинои раёсати молия идома дошта то рӯзи таҷлил аз ин ҷашни миллӣ ба истифода дода мешавад. гузориш аз ноҳияи Рошқалъа. дар доираи омодагӣ ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои ободонии созандагӣ бо маром дар ҷараён буда, чандин иншоотҳо мавриди истифода қарор гирифта, бунёди дигар биноҳои таъйиноти гуногун идома ёфта истоданд. яке аз чунин иншоот сохтмони бинои раёсати молияи ноҳияи Рошқалъа мебошад. сохтмони ин бино аз соли 2019 оғоз гардида, бино аз 2 ошона ва тахона иборат аст. корҳои сохтмониро дар ин иншоот ҷамъияти идораи масъулияти маҳдуди Ваъдат ЛТД ба ҳуда дошта, маблағгузорӣ аз тарафи Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. этминон аст ки ин бино дар арфаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. идомаи ахбор. имрӯзҳо кишоварзони ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон ба ҷамъоварии маҳсулоти барвақтӣ машғул буда дар фаровонии бозори истеъмолии мамлакат саҳм мегузоранд. ҳосили пиёз, картошка ва дигар сабзавоту меваҷот ҳамчунин ба дигар шаҳру ноҳияҳо ин мамлакат ва кишварҳои хориҷ صادرات کرده می شود. گزارش تاورعلی صاحب نظرов از ناحیه شهر توس. در جمهوری تاجیکستان موجودیت امکانیت‌های وسیع اقلیم و آب و زمین برای رشد ساحه کشاورزی و رویانیدن حاصل فراوان محصولات گوناگون در همه فصل‌های سال امکان پذیر بوده، جهت استفاده ثمرناک چنین دارایی‌های طبیعی در کشور توجه خاصه ظاهر کرده می‌شود. در این جهت ساکنان مهنت‌قرین ناحیه شهر توزی ولایت ختلان تجربه و دستاوردهای بلند مهنتی و استحصالی را دارا بوده، پی عملی نمودن دستور و سفارش‌های راهبریت عالی کشور در سمت استفاده ثمرناک و عاقلانه هر قطعه زمین کارم و رویانیدن چند مراتبه حاصل از یک زمین در یک سال تلاش می‌نمایند. کشاورزان ناحیه امروزها به جمع‌آوری حاصل فراوان محصولات گوناگون کشاورزی بخصوص پیاز، کارتوشکا، سبزیجات و میوه‌جات مشغول بوده، برابر تامین بازارهای داخلی همزمان صادرات آن را به خارج کشور نیز به راه ماندند. طبق اطلاع مسئولین امسال در ناحیه شهر توز میدان کشت پیاز بروقتی زیاده از 500 گکتار را تشکیل می نماید که تا به امروز حدود 200 گکتار آن جمع‌آوری گردیده است و به حساب میانه حاصلناکی از هر گکتار به 450 سنتنر برابر است. کشتی کارتوشکا باشد سال جاری در حدود ناحیه بیش از 270 گکتار بوده. با نتیجه گیری از روند جمع‌آوری محصولات دهقانان حاصلناکی هر گکتار را به حساب میانه 200 سنتنری ارزیابی نمودند. قابل ذکر است که شهر توز یکی از سرنفوذترین ناحیه‌های ولایت ختلان به شمار رفته. شغل اساسی ساکنانش عرصه کشاورزی بوده، سهم آنها در تامین امنیت آذوقه‌واری مملکت نظررس است. در این ناحیه در برابر خواجگی‌های دهقانی و کوپراتیوهای تجارتی همزمان زمین‌های نزد حولیگی ساکنان هم ثمرناک استفاده شده، محصولات آن در برابر تامین احتیاجات روزگارداری به بازارهای استعمالی نیز برآورده می‌شود. طبق دورنمای کشتی زراعت ها امسال در میدان 1810 گکتار کشتی پنبه‌دانه گذراندیم، در میدان 67 گکتار کشتی کارتوشکا گذراندیم و در میدان 255 گکتار کشتی پیاز بروقتی گذراندیم که الکی در صحراها مردم با جمع‌آوری حاصل کشتی بروقتی مشغول هستند. با نظرداشت طلبات بازار و طبق نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهر توز، کشاورزان جماعت دهات مذکور کشت و پرورش زراعت‌های گوناگون را به راه مانده. در نتیجه درست انجام دادن اگراتکنیکای پرورش امروز از نتیجه کار خود قناعتمند بوده، جهت هرچی زودتر گذرانیدن کشت تکراری زراعت‌ها
дар майдонҳои аз ҳосил холӣ гашта талош менамоянд. тавре масъулини соҳа иброз доштанд, имрӯз барои ба фурӯш баровардани маҳсулоти парваришнамудаи деҳқонон ягон монеа вуҷуд надошта, баробари он ки соҳибкорон тибқи шартнома ҳосили ҷамъоварӣ намударо аз сари замин харидорӣ намоянд, ҳамзамон дар маркази ноҳия низ таваққуфгоҳи махсус барои мошинҳои боркаш ташкил карда шудааст. то ба имрӯз аз ноҳияи шаҳри Туз зиёда аз 1500 тонна маҳсулоти гуногуни кишоварзии барвақтӣ ба дигар минтақаҳои кишвар ва берун аз он содирот карда шуда, ин раванд идома дорад. Тавар Али Соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи шаҳри Туз барои барномаи ахбор. дар назди шуъбаи маорифи шаҳри Бохтар маркази омӯзиши технологияи иттилоотӣ фаъолият мекунад, ки татбиқи барномаи компютеркунониро барои 2 давра дар муассисаҳои таълимӣ ба низом медарорад. дар доираи нақшачорабиниҳо муассисаҳои таълимӣ марҳила ба марҳила барномаи мазкурро амалӣ менамоянд. гузориши хабарнигорони мо аз шаҳри Бохтар. мо имрӯз барномаи оператори шохавиро мегузорем. дарс маркази компютерӣ ё худ омӯзиши технологияи иттилоотӣ дар назди шуъбаи маорифи шаҳри Бухтар таъсис дода шуда, вазифаи асосии марказ омӯзиши асосҳои информатика, технологияи иттилоотӣ дар муассисаҳои таълимии маркази вилояти Хатлон маҳсуб меёбад. зимни як машварати соҳавӣ роҷеъ ба ҳадафҳои татбиқи барномаи махсуси компютеркунонӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва литсейҳои касбии техникии шаҳри Бухтар мавриди баррасӣ қарор гирифта, мутахассисони соҳа дар мавриди омӯзиши пурраи фанни технологияи информатсионӣ ба шогирдон курсҳои хоси омӯзишӣ ба роҳ мемонанд. дар шаҳри Бухтар дар заминаи 2 барномаи қабулгардидаи компютеркунонии муассисаҳои таълимӣ таҷҳизоти замонавӣ бо таъмини низоми нави информатикӣ харидорӣ карда шуда, ташкили кабинетҳои омӯзиши фанни компютер заруру саривақтӣ дониста мешавад. вазифаи асосии мутахассисони маркази компютерӣ ин таъмини раванди бо низоми таълими информатика дар дабистонҳо ва алоқаманд будани онҳо бо шабакаҳои интернет арзёбӣ мешавад. дар шароити литсейҳои касбии техникии донишҷӯён аз рӯи барномаҳои гуногун истифода карда дар муҳити муассисаҳои таълимӣ бошад, танҳо 2 самти барномаи мазкур мавриди корбарӣ қарор мегирад. соли гузашта мо ҳам аз ҳисоби буҷети муассиса 4 адад компютер, инчунин аз ҳисоби буҷети мақомоти ҳукумати давлатӣ 3 адад компютери таълимӣ харидорӣ кардем, ки он чизе ки дар соли 2020 барои мо мувофиқи нақша дастур дода шуд, мо нақша иҷро кардем. имрӯз бошад нақшаи барномаи компютеркунӣ дар муассисаи таълими мо 92.9% ташкил мекунад, ки мо кӯшиш кардастем ки иҷрои ин барномаро дар соли 2021 пурра таъмин намоем. 20 солаи омӯзиши фанҳои дақиқ ва риёзӣ ба он мусоидат мекунад, ки тафаккури техникии муҳассилин бо истифода аз чунин технологияи информатсионӣ тақвият дода шавад. дар аксар муассисаҳои таълимии шаҳри Бухтар инҷониб раванди машғулият тавассути таҷҳизоти муосир ба мушоҳида мерасад. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии номер 9 2 симхонаи компютер дорем. барномаҳои коркунондаи компютери 90% ро иҷро мекунанд. тавассути достгоҳҳои электронӣ кор мекунем. барномаҳои Word, Excel, PowerPoint ва ғайраҳоро дар ин тавассути дастгоҳи электронӣ кор мекунем. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз аз аввали солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди ба таълиму тарбия фаро гирифтани насли наврасу ҷавон ва замина гузоштан барои фаъолияти минбаъдаи онҳо дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ як қатор барномаву стратегияҳои муҳимро амалӣ намуд. дар ин хусус гузориши ҳамкорони мо. дастгирӣ ва ғамхории насли наврасу ҷавон яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ ба шумор меравад. ҳамин аст ки дар Тоҷикистони соҳибистиқлол барои дониш андохтану соҳибкасб гардидани қишри ояндасози ҷомеа кулли имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шуда, баробари дигар соҳаҳо ба соҳаи ҷавонон низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба рушди малакаи зеҳнии ҷавонон ва нақши онҳо дар ҳаёти давлату миллатро ҳамеша қадр менамояд, зеро ҷавононанд ки дар оянда метавонанд муҳофизи арзишу дастовардҳои миллат бошанду номи неки миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардоранд. дар гулгашти Садриддин Айнӣ воқеъ дар маркази ноҳия бо иштироки ҷавонон ва намояндагони касбу кори гуногун чорабинии тарғиботии фарҳангӣ баргузор гардид. гуфта шуд ки барои амалӣ намудани сиёсати давлатии ҷавонон ҳукумат то ба имрӯз нақшаву барномаҳои зиёдеро татбиқ карда барои ҷавонони лаёқатманду соҳибистеъдод ҷиҳати омӯзиши илму дониш ва интихоби касбу ҳунарҳои замонавӣ
زمینه مساعد فراهم آورده است. در جواب به دستگیری‌های دائمی حکومت جوانان را ضرور است که تو چند زحمت کشند، منتظم به آموزش دانش‌های معاصر مشغول شوند، کارهای علمی و پژوهشی، اختراعکاری و نوسازی را در سطح بلند اجرا نمایند و در بنیاد انشاءات مهم عصر فعالانه شرکت ورزند. به مادر وطن خدمت صادقانه نمودن، مرز و بوم آن را حمایت کردن و در حمایت منفعت‌های دولت و ملت هوشیار بودن، قرض فرزندی هر یک جوانی با ننگ و ناموس و دلیر و متین میباشد. گفته شد در این چاره‌بینی استیپندیای رئیس ناحیه و بخش کار با جوانان و ورزش مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه به جوانان فعال سپرده شد که از این جوانان هوسمند و روح بلند گردیدند. من محیدین وسمینه، خواننده صنف نهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 1 ناحیه عینی می باشم. گیرنده استیپندیای رئیس ناحیه هستم. باعث افتخار و سرفرازی ما جوانان است که در چنین دولتی صاحب استقلال عمر به سر میبریم. با دستگیری های پیوسته پیشوای جوانپروری کشور، امروزها برای ما جوانان تمام شرایط ها مهیا بوده. ما می توانیم به شغل دوست داشتهمان مشغول شویم. مؤسسه های تعلیمی نو با تمام شرایط های معاصر تعلیمی مهیا بوده. تالار و میدانچه های ورزشی، کتابخانه های الکترونی و عموما هر آنچه ضرور است آماده می باشد. برنامه پرمحتوای فرهنگی از جانب شعبه فرهنگ ناحیه پیشکش حاضرین گردانیده شد. همین است که محض جوانان صاحب معرفت و با استعداد قدرت دارند که خزینه علم و فرهنگ ملت خویش را غنی گردانیده، همچون حلقه مستحکم در زنجیر معرفت نسل‌ها خدمت نمایند. ادامه اخبار. سه بازی دوری هشتمی چمپیونات تاجیکستان оид ба футбол байни дастаҳои лигаи олӣ 21 ва 22 май дар варзишгоҳҳои мамлакат дар сатҳи баланд баргузор гардид. имрӯз дастаҳои мунтахаби футболи тоҷикистон ва ироқ дар варзишгоҳи байналмилалии басра бозии дӯстона баргузор намуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши раҳматшоҳи обид. соли 2021 дастаи мунтахаби ҳам ҷавонон, ҳам наврасон ва ҳам бузургсолон дар як қатор бозиҳои интихобӣ, чемпионатҳои қитъавӣ ва ҷаҳонӣ иштирок мекунанд ва бо натиҷаҳои худ хотири мухлисонро шод гардонданд. дастаи мунтахаби футболи тоҷикистон бо роҳбари Усмон Тошев шоми имрӯз 24 май дар варзишгоҳи алфаҳаи шаҳри Басра бо тими миллии Ироқ бозии дӯстона анҷом медиҳанд. ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз 21 бозингар, 3 дарвозабон, 6 ҳимоятгар, 8 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагар иборат аст. ба тими миллии кишвар 4 легионер Давронҷон Эргашев аз дастаи бунёдкори Ҷумҳурии Ӯзбекистон, нимҳимоятгар Эҳсони Паншанбе аз Навбаҳори Ӯзбекистон, Комрон Турсунов аз дастаи Трау Ҳиндистон ва ҳамлагар Шердин Бобоев аз дастаи Пенангини Малайзия даъват шуданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон омодагиро ба бозиҳои дӯстона 20 май дар шаҳри Душанбе шурӯъ намуданд. 22 май даста барои бозии дӯстона бо тими миллии Ироқ ба Басра сафар карданд. пас аз ин бозӣ дастаи Тоҷикистон ба Аморати Муттаҳидаи Араб меравад ва дар Шарҷа бо тими миллии Тайланд бозии дӯстона анҷом медиҳад. баъдан тими миллии Тоҷикистон ба шаҳри Осакаи Ҷопон сафар мекунад ва дар он ҷо ду бозии боқимондаро дар доираи марҳилаи дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 муқобили дастаи мунтахаби Ҷопон 7 июн баргузор мекунад. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансиҳату хонобод бошед.